ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардуру ва хӯрӯи азиз ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настеренотон созаи. Бардуру имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, яъне ки бардуру хонаҳои заминияй, заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон барои шуморо тайёр кардагем. марҳамат то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархҳои хонаҳо шумода 100% маъқул мешавад. ва агар настеренотон соз боша бардуру аму як дона лайки бепла барои меҳнатҳои мо биҷихен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона дар кора ма ҳаракат мекунам мемонам. ва касе хона мошину ягон чи дига фурӯшӣ дошта боша нами рақамҳода танҳо дар ватсапаш бинависен. бардуру рафтем. дӯстони азиз, эълонмона сар кардем. мегзарем ба якум эълони имрӯзаи мо. видео бардуру ба фикрам ки 10-12 минутай як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. боварӣ дорам ки ҳамин видео як хона мехарен. бардуруи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5. гӯш кесен бардуру дар ноҳияи 5 10 сотиқ замин дора. 10 сотиқ. се дар хонаи хонаҳо чӣ хеле десен коробкаи. ремонти ана чиша кардагия шпаклёвкаша неву шкатурша кардагӣ бидай бардуру сум боша хонара мехарӣ. мисол шпаклёвка ва дамисонкаш мекунӣ, медрои дар хона зиндагӣ мекунӣ. дар трезашам часпондагия чӣ хеле десен паталокшам часпондагӣ бидай бардуру. хулосаи гап 10 сотиқ замин дар ноҳияи 5 се дар хона нархи 65 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш занг бизанед. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардурози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, баъд заминҳои фурӯшида, баъд квартираҳои арзон да мегзарем. бовар кунен, нархҳои вора тамошо кунен ку роҳат мекунен да. хоб, бардурои хонаи десен хонаи заминие қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. бисёри бардуро хоҳаро, апашкоҳо, модаро ҳам нависта буданд ки мода ана хона биёвай шаҳри Кӯлоб. бардурои на як хонаи арзонаки дига чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ заминай ду дар хона кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки касе харидори аниқ боша занг бизана. дар шаҳри Кӯлоб дар Гулбоғ будай. варианти алиширам дорем. нархша 78 000 сомонӣ мега. ина занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. бардурои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. вастошни Халмада будай бардуро 5 сотиқ замин 4 дар хона дора. ремонти хонаҳо ҳастай бардуро. ремонти хубам дора хай дар сурат маълумай. як бочкаи 8 тонаи дигаам дора барои об бардуро. обш ҳастай, светаш пастаяниай. ҳамом дар дрини хонаи ҳоҷатхонаш дар берунай. гирди хона бардуро чӣ хеле десен маҳкам дарвозаи қимат часпондагӣ. нархша 25 000 доллар мега. бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша арзонам мешава. ва бардуро дар ҳамин ҷа ҳами соҳиби хона гуфтагия ки ягон духонагаи шаҳри Душанбе ҳам боша алиш мекунам. ина номрои телефонаш маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. фақат аму як дона лайки бепла биҷихен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо шумода хона дар корай. хоб, бардурои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. дар ноҳияи шаҳри Туз бардуро 10 сотиқ замин ду дар хона кардагиай. ду дар хона. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ ду дар хона дора, як кайлдор дора, 10 сотиқ замин. хоб, трезаш пластикати часпондагӣ будай беҳтарин ҷодай. 44 чашма 3 километр дуртар. чӣ хеле гуфтам бардуро дар ноҳияи шаҳри Туз 10 сотиқ замин ду дар хона. нархш неки арзонай. оз сумша мегум сразу бо хариданӣ нарен. 65 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш бародарҷоно метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. настерено камкам созай, камкам шӯхиам мекунем ва бисёри бардуроам аями шӯхиҳои мо мисол ҳаловат мебаранд. меган ки ака камкам шӯхӣ ки мисол мо ҳам шӯхиҳои хта нағз мебинем. ба ҳамин хотир бардуро агар настерено соз боша камаки шӯхиам мекунем. дӯстони азиз, темара киштем. карочи мегзарем ба хонаи фурӯшӣ. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дар шаҳри Кӯлоб райони Фирдавсида будай. 2 сотиқ замин инами хонара кардагӣ будиам бардуро. хайд мисол хонара нисб кардагия бигем мешава. дар шаҳри Кӯлоб 2 сотиқ замин срочни мефурӯхтаиша. нархиш 35 000 сомонӣ мега бардуро.
35000 сомонӣ 2 сотиқ замин ай нами хонара хай кардагӣ бидай. Ина номрои телефонаш, номрои Тоҷикистон метонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, хонаи арзона бихарен. бардоро додаро апо модаро ҳам тамошо мекунанд наворои моро. бардоро бисёри вақт мегзарем ба заминҳои фурӯшӣ. касе ки тамошо кардесай замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бардоро яхе стройматериалш овардагӣ бидай. соҳиби замин гуфтагие ки срочна замин ма мефурӯшам 6 сотиқ замин ай назди ҳавлигӣ 6 сотиқ замин дар шаҳри ваҳдат. ай маркази шаҳр 7 километр дуртар бидай. бардоро ай маркази шаҳри ваҳдат 7 километр дуртар тарафи роҳи норак 6 сотиқ замин бардоаҷонон нархша 50000 сомонӣ мега. ин сурати бардоро мумкин деринаш бидай, пешинаш бидай, хай занг мезанед, суратҳои навша мепартояд. 50000 сомон 6 сотиқ замин занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. 2-3000 тамошо мекунед, не ки лайкотон гарени камай битонен аму ядона лайки бепла бишхен, ами видеора дар имотон падилица кунен. ва замини фурӯширо давом метем. бардоро замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор. дар шаҳри ҳисор дабидай 6 сотиқ замин дар уртабыз. соҳиби замин гуфтагие ки срочни замин ман мефурӯшам 6 сотиқ замин оvu светаш бидай, як хоначаи дигашам доштай. хеле гуфтам дар шаҳри ҳисор уртабызда документош 1000% ай мега. айраи калон 700 метр дуртар бидай. айраи калон 700 метр дуртар бидай. нархша 55000 сомонӣ мега. бардоро 6 сотиқ замин 55000 сомон. на номрои телефонаш дар ҳамин рақамҳо имо ватсап ҳам доштай. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесай ҳози заминҳои фурӯширо гап мезанем, баъд квартираҳои фурӯшида мегзарем. бо як бор дига даётон биёрам. хоб бардаҷонои замине десен қарор дорад дар шаҳри душанбе 4 сотиқ замин тарафи ана катасай дабде. катасой бахш бардоро катасой ҳам хеле хай ном доштай. хоб соҳиби замин гуфтагие ки срочни замин ман мефурӯшам. замин қарор дорад дар шаҳри душанбе дар болои калайлелин. дар болои калайлелин нависагиай. хоб ана заминам ростай гуфтагиай, светаш 24 соатай, овуш кашидагӣ бидай. хеле гуфтам 4 сотиқ замин дар катасой дар шаҳри душанбе нархша 55000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш, касе харидорен занг бизанем бардаҷоно. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба як замини фурӯши дига. бардоро бисёраш менависанд ки мисол ай шаҳри кӯлоб, ай ноҳияи данғара, ай ҷорам бимонен замин. бардоро ина ба ҳамин хотири бардорое ки мисол ай Тоҷикистон тамошо мекунанд, ай ғарибӣ тамошо мекунанд, хоҳиши ҳамво иҷро шид бардаҷоно. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи данғара. дар ноҳияи данғара 8 сотиқ замин. соҳиби замин гуфтагие ки срочна замин ман мефурӯшам дар 400 бидай. дар ноҳияи данғара дар 400 8 сотиқ замин хеле гуфтам нархша 48000 сомонӣ мега. ина фундаменти хона ё деволаи рехтагӣ бидай. номрои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 17 квадратни метр бидай. домои пешина неки хона ремонт доштай. соҳиби хона гуфтагие ки хонаи фурӯшӣ як хонага дар 4 этаж қарор доштай, воқеъ дар доми Адел Ахрана бидай. бардоро ана документош ордор мегирӣ мега, афармид мекунӣ. термос кондитсионер доштай. касе харидор боша бо занг бизана маслиҳат мекунем. як хонага хеле гуфтам дар ноҳияи ёвон нархша 69000 сомонӣ мега. 69000 сомон. ина номрои телефонаш, касе харидорен занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. квартираҳои фурӯширо далши гап мезанем. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. як хонага дар 3 этаж қарор доштай, домои пешина, хай ремонти хона миёнай. соҳиби хона гуфтагие ки квартирам дар 3 ошиёна ҷойгирай, рӯпарӯи қасри Фарҳанг. сараям доштай. бардоро дар шаҳри Кӯлоб як хонага нархиш 115000 сомонӣ мега. 115000 сомон. бардоро ина номрои телефонаш, дига маълумотош навистагӣ нест. агар касе харидор бошен, занг бизанен, як хонага квартираро аз шаҳри Кӯлоб 115000 сомонида бихарем. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба квартираи навбатӣ. бардорои квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Падвалдай. хоб таххона бигем хай мешава. як хонага 30 квадратни метр, ноҳияи Сино. домо новостройка. бардоро доми новостройка бидай. соҳиби хона гуфтагие ки ремонт кардагия як хонага квартира, таххона
хоб дар гипразем маршрути Д1954 мегаштай назди мактаби 91 дабдай. Чӣ хеле гуфтум бародаро таххонаи нарша 115 000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш маълумоти бештара метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. хоб бародаро подвал яъне ки таххонаи арзона бихарен. 115 000 сомонӣ мегаша. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. хушрӯ гӯш кардем бародаро. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. Сехонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 75 квадратни метр будай. домои пешинаи хона чӣ хеле десен ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки срочни хонара мефурӯшам. дар шаҳри Истиқлол сехонага нархиш 105 000 сомонӣ мега. арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешава бародаро. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳастай, номерои тоҷикистонай. шумо метавонед ки дигар маълумотоша дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. сехонага аз шаҳри Истиқлол 105 000 сомонида бихарен. тамошобинони канали Савдутиҷӣ, бародаро, додаро, апо, хоҳаро, модаро ҳам тамошо мекунанд видеоҳои моро. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири қатима тамошо кард бародаро, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видео қатима тамошо карден. ва бародаро, агар видеои мо шумода маъқул шуда боша, ҳам як дона лайки бепила биҷиқен ва бинависен дар комментария ки аз киҷо замин, хона, квартира дар корай. ва бародаро, дастгирии моро ҳам фаромӯш накунед. ҳамун як дона лайки бепила биҷиқен. касе меҳмонен форатон видеои моро якмин шуда тамошо кунед, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бародаро ва хоҳарои азиз. Апашко, додаро, ҳама хайр.